салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли марди мусалмон. Иншаллоҳ ки соз ҳастин, хуб ҳастин. Худованд ҳама вақт соз бошен, худованд ҳама вақт хуб бошен, ҳар ки ҷое бошен намошен. Худованд нигаҳбонтон бошад. ана чӣ ном дора хабари хуш ана ҳамаи бародари азиз ки ана канала дубора вастанавид кардем. Аллакай дубора ба канал баргаштем. Ба хости Аллоҳи меҳрубон далши ҳаракат мекунем. Ҳаматон да ҳазор раҳмат барои дастгиритон то имрӯза. Ҳаматон да ҳазор раҳмат барои ҳар як сухане кардагитон. Ҳаматон да чӣ ном дора аддушӣ ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Гапто надорам бародари азиз ки қадар дастгирӣ мекунен, қадар чӣ мекунен. Алҳамдулиллаҳ ки канала барга бигем, канала уже бо гирифтем. Иншоаллоҳ ки чӣ ном дора бо мегӯям ҳаматон да аддушӣ раҳмати калон ки дар ин қадар дастгирӣ карден, ин қадар набудагӣ дада, ин қадар мақсад чӣ карден. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. Алейкум номрота теака номром табиам номро бинависам. Алейкум ба салом бародари азиз. Салому алейкум ҳаматон да бурга бародари азиз. номрони закрипи навода ҳаматон да бо мегӯям ҳазор раҳмати калон. Як бори дига беҳад миннатдорам, беҳад миннатдорам аз ҳаматон ки бародари азиз дастгирӣ карден, ҳама каса дастгирӣ карден. Ба худо гапто надорам, гап нест додарам, гап нест, зинда бошен ҳама каса. Салому алейкум акасози хуби, салому алейкум акасози лайка задем, гап нест брат, гап нест. Аллоҳ ҳаматон розӣ боша. Бизиқен лайка, иншоаллоҳ ки суҳбат гап нест. Лайк шапак шикунем бародари азиз. Бародари азизам ҷоя силкара мемонам ба хотири як дастгирӣ ҳама каса будем ҳамин як ҳамин силкара ҳама каса будем чӣ шикунем ана паделитса шикунем ҳамин силкара ҳама каса не ки будем паделитса кунем. ҳоз як мемонам ша бародари азиз нигоҳ кунен. ҳоз намҷа мемонам. не нашид хеле нашид. чуто нашидест бародари азиз. ҳамин силкара натонистестам монда. ин силкае ки ҳоз бародари азиз мондум ша ҳозина. не бародари закрипитиш кардам бародаро. ҳаматон да ҳазор раҳмати калон. як борга бародари азиз. баъдан бародари азиз ана чӣ ном дора алидод авазов ҳамин бародарҷон намефота бобро бира ҳамин силкаи модари тай қати хоҳари тай фаҳмидестӣ алидод силкаи хоҳар таиҷа мондагиён шид пати бадбахти ҳаром охиам шарт нест дами настроени одам багрезонӣ. бародари азиз гӯш кунед. нашоти ред ҳаст дар Москва. имина ҳамин рӯз ман дар ҳамин дуруни метро будам. имина ман ҳамин дар дуруни метро будам бародари азиз. ана чӣ ном дора мақсад ред рафтест бародари азиз. нашоти ред ана бисёртон чӣ мекунен. ред ҳоз дар Москва рафтест. эҳтиёт кунед ҳар ки ҷое ки мебиред. имина ҳамин метро ман ин рӯз дуромадам. ҳамин рӯз метро дуромадам. дар метро ред рафтестай. дар кажди метро милисоистагиай нам телефонакошон ай саршон монанд нам телефонакошон дастшон ана мақсад проверка кесан аяллав дар чанд ҷо дидам шо. ба он хотир бародари азиз ҳаракат кунен ки салому алейкум бародар ред гапзан дар подмоскваи дар питерай дискси мойка дуромадан документдори надори 10-20 ҳазори штраф кардан нав ҳуйшон кардан. ина бадбахтоед ки гап мезанед мегӯяд не видео на ки ин гап дурӯға я одама қапидан. нигоҳ кунед ки ай ҳама ҷо хичон бародарон менависанд. ай ҳама ҷо хичон менависанд ки чӣ гапай дар ки ҷо фаҳмидестен.
ислом Зардаков ами як гапи хуб буд бигум чӣ хелае ами хеле аз душӣ хафа бишавад. Барои ҳамин хотир маъқулот нест ҳуй бихӣ биро бира. Хоб бародари азиз. Ҳамин маъқулот нест аз душӣ биро бира. Ҳамин чӣ дар коре ки ҳаминҷа медурои ихта ягон гапи безе бет мегӯян ҳаминҷа. Ба ҳамин хотир дар кор нест гӯям я ҳей мегӯям нигоҳ чӣ хел чӣ корат мекунанд. ҳашара хоратат мекунанд. Ба ҳамин хотир далчи биро бира пайи кори худат биша. Бародари азиз нигоҳ кунед. Ҷойи кор, ҷое ки прачни бародари азиз инавз бо мемонам видеоша тамошо кунед бародаро. Ҷойи корам ма шумо доз мемонам бародари азиз нигоҳ кунед. Ҷойи коре ки ман рекламаш кардагиам бародари азиз ана чӣ ном дорад? Ин ҳамин ҷойи кор. Ҳозирам одам гирифтестай. Яна куҷо шид? Ин ҳамин ҷойи кор. Ин ҳамин ҷойи коре ки бародари азиз кор мекунем. Гуфта рӯзор работа ин кор ина марҳамат. Ин ҳамин ҷойи кор бародари азиз. Кадом модар апа хоҳар ҳастай срочне ки як ду рӯзда уже ҷойи кор гирифтестай. Ана чӣ ном дорад? Марҳамат ина модаро апо бародарое ки бошем бекор марҳамат ина ҷойи кор аз душӣ мақсад дар ҳамаш ман мебарам ҳамҷа ман хима миём ҷойи кор ҳамаша мебинен мерен беҳад ҷойи кори хубай бародари азиз беҳади ба ҷоши хубай мақсад ба дили пир метонем ки бирем бародари азиз хай бугӯ охи матра охи ахора накарда гап занӣ таби чӣ гуфтестӣ ҳамин шарт нест ки ҳамин бародари азиз маъқулот нест бо мегӯм як ҳамчун бародар мегӯм кадомида маъқулест бобро бира тамом всё ҳеҷ катра даҷа маҷбур накарда ки ин минута бидро ҳамҷа биё бишӣ. Мақсад бародари азиз ред дар Москва рафтест кадоме ки документ надорӣ бо мегӯм хоҳиш мекунам ки ҳар ҷо набироем беҳуда именно ҳамин кафею пафею охир вақтҳо нарем бародаро хоҳиш мекунам хай ҳо медонам бисёр хай кор мекунӣ зиқ мешавӣ бисёре хай мегӯй як кафе бирам як бисмақад як ҷуром бишнем ягон чи бихӯрам мегӯй мақсади гап хоҳиш мекунам бародари азиз ана ҳамун кафеюда мақсад нарен ҳамин як чанд муддат нарем бо хай бо далш каси хеле маъқула. Ба ҳамин хотир бародари биҷиқен лайкам не бача 90 нафарим 30 одам лайк ҷиқдаги чӣ хел мешава биҷиқам лайка бародари азиз беҳтарин мешава бача биҷиқа шояд ана чӣ ном дора тайн 100 одам лайк биҷиқа бо 100 одам ка боз зиёд мешава. Ба ҳамин хотир бародари азиз бо мегумтон ки марҳамат на ҷойи кор мегуфтен ҷойи кор ана ҷойи ана чӣ ном дора ҷойи хов дора иликач абъёмай мақсад бародари азиз ҳаракат мекунем ки на дигар баҳонаи ҷой чӣ медонед на дигар баҳона ягон чи дигар ягон чиё намешава бигӯй бекорум дигар любой хел ҷойи кор кофтестем ёфтестем бародари азиз любой наму ҷойи кора кофтестем барои шуморо бародари азиз ки мақсад пага баҳона дигар накунед ҳамин бекорум тарим тарим нашава дигар нашуд ред рафтесе бародари азиз ҳамин 80-90 нафаре биҷиқен лайка бача 90-80 нафарига зиёд шава. Ака бахшиш ман то бегора документум ягон ред нест дар даруни метро ин мина бахшиш дурӯғ нагӯед хоҳиш шумо али алиев ҳамин шарт нест ки кажди метро бидро ман сиёмка кунам инам леса бигум ай худо битарс як метрои дромадията метро дромадия ҳамҷа рафти ям леса нади дига тамом мегӯй ки як бора то бихӣ гирди Москва гирди як бор то бихӣ чӣ дар корай ту сиёмкое ки дар интернет мебинӣ ай ҳазори як шай ай ҳазори як сиёмка мекунанд ин ранги и имрӯзо садҳо мешава деги бивод бе сиёмка мемонанд во садҳо мешава 100% реди сахт рафтестай акаҳо илтимос беҳуда нагарден. Барои ҳамин хотир бо мегумтон дар ҳамин редҳо маълумот дорӣ яка ред бародари азиз ина мачти уже котельник кида ду мачит бу се мачит ҳамаша маҳкам кардан территория мачит котельник кида полни маҳкам кардан полни худ маҳкам кардан. Мақсад бародаро бо мегумтон ки ҳамин ҷое ки мерен 5 касен 6 касен ҳамин мисол допустим метро медроен қатор бирен ҳамин қариб метро ҳастен ҳамин 5-6 метри қатор бирен бародаро ҳеҷ чига намекардон вақти талпа мерен меқапан бародарои азиз бо мегумтон баъд ҳамин мақсад бисёр бародарои моро аҳамият метум ҳамин стройка мебироя ҳамин бона бисёр медонам ки бо ҳаста одами пастеш ки ол мега мардими стройкара паст мезанад не ҳамин як чира меган сумкаи ругузак пиштаки сумка мегем як чи дигара дар ин пиштет ам пӯшакҳои корита биги бародари азиз ҳамин пӯшакҳои тозаҳак бош ҳеҷ вақт пӯшакҳои тоза тамбина манад намекунад бародарҷон
ҳамин рафти кор пӯшокҳои корита бурор пӯш кор ки то бега бо ҳамора битак хишру чику паковка да сумкат бизда пӯшокҳои боз масалан пӯшокҳои биаҷоравӣ гуфтам лоқҳо якҷоравакта пӯш дар раҳ биё бисёри мо мебинем ба ҳам пӯшок мерава кор мекунад ба ҳам пӯшок мебурӯяд ба ҳам пӯшок мебиш магазин мера ба ҳам пӯшок охи бародари азиз конечно маънат мекунам мебинята бародарҷон акай собир кор бисёре бародарҷон нашоди кор бугӯ кор бисёре ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз шумо бародари азиз ҳами камтара кам боша ба хотири худо дастгири якдигар бошен ҳоҷи бародар бо чӣ гап шидаем чӣ гап меши акай лангарӣ ҳамин нашоди ҳамин ҷои кор гуфтем як ҷои кор доштем рекламаш кунем ҳаминҷа боя бура бо рашоди ҳам рейдо ҳам чахчах кунем гуфтем сози хуби саломатиёт хубай хай рӯзо мегзаред на каналам ҳуи шида сообществотон роӣ мекунам намемонед не ки айхитон мебарам да як каждый соат 4-5 борӣ мемоненша не ки на каналам ҳуи шид на канес 15 рӯз буд ҳуи шида не ки ба худо мепартофтам айсад якча мемонди сообщество тамом хай рӯзо мегзарад не ки алҳамдулилла на канал ҳуи шид ба хости аллоҳ ба худо ку просто 15 рӯз камтар ҷои корода одам дар кор буд нахай наёфтам ина бо ҷои реклама иншолло пагар видео шитаё карда мепартам иншолло бо пир мешавад алейкум сарта вайрон нак додарҷон мо занҳо тарафдор гап нест руд лахча чӣ ба дурӯғ мегӣ любой биё акад 5-6 дахири видео мепартам канали кирнаги 5-6 дахир намонди ака ягон тиша 5-6 дахир роӣ кардам ягон ча ака намонди агар документ ҳамаш нағз боша бисёр равно меқапанд мебаранд ҳамин хел гуфта намондан рост боша браҷон ҳамо ӯ рӯзе ки дар ҳамо реди ки ҳамҷа редои кентари меша биқапанд бибаранд мебаранд ҳеҷ танагам 5-6 соат маҳкам мекунам бародари азиз ҳеҷ корам нахеми ҳеҷ кор накунам 5-6 соат маҳкам мекунам ҷавоб медиҳам инами рӯз роид кардам намондагӣ инами рӯз роид кардагим намондагӣ инами рӯз роид кардам ина ҳамин рӯз видео дадам канали калон парф намондиша салом алейкум браҷон кадомеш ки ҳақорат мекунад лучи нахонаш брат гап нест браҷон аллоҳ нигаҳбон боша бобои лангари алейкум бале чикош омадан сози тани алҳамдулиллаҳ устозам хубам ака сабаби рейдҳо чӣ бошад сабабша аллоҳ медонад бародари азиз на ой хуб хистам ку ҳоҷӣ намедонам ҳамаи ватсапот роӣ кардам ҳеҷ мебинам ҳамин исмоили тоҷик бобоҷон ашодам гир заисти ба худо мегум хай нахоҳ як канали ма набоша хай 2000 шидам шукри худои усуса рафта ба иншолло ҳаракат мекунам ба ҳамин хотир ака любой вақт ман ака любой вақт ҳамин видеот мебурӯя ку дар лента чопас мемонам шадаҷа наву савчи меган тарида мебурӯя ажден да мебурӯя ман мемонам ша сразу ки тарафи ман 100 касам тамошо кунад бо хубаш қатӣ чи хеле алоқа да бироим акаҷон қатӣ бародари азиз ҳамин норм да любой видеом аста любой видеом даста фаҳмидам салом падари ютуб хоб надорӣ не хоб надорем браҷон ҷои кор дар метро топлистан ҳастми бале ҷои кор дар метро топлистанам автобусам мерава ай метро азёрнам мерава ай метро кунсовскиам мерава касе ки мақсад барава биёя бугӯй а так ҷои хоб дора бародари документ дори надорӣ мегиранд документ боша ҷуруд мекунанд документет боши бародари азиз документ боша набоша ҳамин бо мегумад ки ҳамин реда биқапад мебарад ҳамин редои ҳамин аста ку ҳамин ҳазор хита правда качака мебарад ба ҳамин хотир бародарҷон масалан ҳаракат кунем кӯшиш кунем вақтҳое ки ҳамин чи наброем ану кира номроша парт омада баъд ман любой ман роиш кунам бимона намо админ ку чӣ ном дошт нам бачаака منزل سين قي من خلال أرورا قام راست میگی نه اخی مقصد نگاه کن برادر عزیز نه بقپان نه میگی نگو بوم بقپان برادر عزیز مقصد احتیاط یا چیزی نیم حیات میگن کم ترک کم باشه احتیاط کنیم برادر عزیز به خاطر که مقصد میقپان نه داشته یا رکسید بعضی نیست دیپارتیست میکنن میره تمام مقصد
برای کار اومدگی برای یگان چی اومدگی نیستی که ها آدمیش که مقصد مستیگری میکنه نمی های هو دیسکوتک بکو هم جو میگرده کو پوست همه را به قفم ببرن هیچی نه که ای پشتی وی نموجه میبرن علیکی بس هم برده ای پی نم بیا دیونگری میکنه نه ای پشتی نم چهار دیونگری تازه کتل نکره دی جزیراش خوکش بختستن به همین خاطر برادرای عزیز مقصد دمی همه وقت احتیاط کنین هر کی جایی که میبرین احتیاط کنین هر کی جایی که باشه не только гиҷову дигар кателник гиҷое ки дабоша имина ҳамин имрӯз ма дар Салиярва будам дар пеши Салиярва лесо дар беруни хед ба мошин омада истодагӣ будан имина ҷои дар бехи мошиншона дар бехи шаурмаву дар бехи чой мондагиянд нахи гаштаистам ба чои тоҷик дурун кафеҳоу чои тоҷико хе гаштаистам дар Салиярва пеши метрои Салиярва агар каси дагӣ боша ҳам метрои Салиярва меброй ай раҳи и параш на тайрус нестаги авиакаса наистаги шаурма парма намҷода гаштаиста будан ин бегah имина ин бегah ба ҳамин хотир бародарои азиз бисёрат медонам ки ҳами намедонам гуфти ҳаму чи киҷо таваллуд шидагин мехезен алҳамдулилла созам бародарҷон як гапҳои дага хелаш дар комент менависа охи паати бадбахт хелаш як соли як моҳ 10 моҳ дар дуруни ҳамун ягон завода ягон ҷо ховай яке ма бо гуфта намешад яке ҳуй мехӯрад яке чира ҳуй метӣ ҳуй мехӯрад яке ягон берун мерам я ҳамон рафтам омадаш ягон саг ягон леса набина ку яке набина биёя баъд пад ман имрӯз рафтам ҳичи набуд чиро та сиёҳ мекунӣ дада менависа паати бадбахт транги мавори агар ин хеле 24 соат бигард бибин баъд мегӯ ки гап нест ба худо гапат надорум айда қатъиян бале бародарҷон рост мегӯяд газел қатъӣ имрӯз дар коммунарка гаштам мардума қаб бидам не просто гуфтаистам ку бародари ман пазданӣ нестам просто дар дуруни ягон оғалан дар дуруни ягон як мебаранд ҳамун тарафи чӣ мераванд чӣ ном дар ягон сини ягон ашан мегӯянд тарафи ягон таргоҳи сент мераванд меоянд хиёл мекунад тамом ҷо рафтем ҳич ҳамин Москва ҳамин қадидем ҳич гап на рутасиёна дар комментария медроя рутасиёна ки ман рафтам ҳичи набуд охир ранги мавори имрӯз ним Москваро бигард ним бинам та ҷои ҳамун чиёро бигард баъд мебинем хита кай мебаранд перс ҳами як бор бародарона ин хеле як бор бародарона баъд мегум киҷо мебаранд хит кади чид мегум алейкум басалом сомон брат алейкум басалом ба ҳамин хотир ҳамин гапи хуб надорӣ гапи ганда чӣ лозим бародар ба ҳамин хотир биё биза бира ҳами хита кай мебаранд чӣ мебаранд корите че мара киҷо мебаранд кай мебаранд ба ҳамин хотир бародарои азиз ҳама вақт дастгири якдигар бошем ака ва ёро аҳамият натем не просто бародарои азиз меҳнат мекунӣ дардат мекунад ки баъд як гусала мебро як гапат мезанад баъд мегӯяд ки ти ёре хеле мегӯӣ охир чӣ шон бугум дигар ба ҷои ту бибурой бугӯ бародарои азиз эҳтиёт кунед ҳама каса ҳамин просто кадоми урусиро медонӣ просто кадоми урусиро медонӣ ин аллоҳ шоҳидае любой ҳамин темаҳои русӣ бидро любой ҳамин блогери уруса просто бидро ҳамдурун комментарияш урусида бидони бихон просто ку ҳамуҷо ягон паздани якдигар ҳастай ку ҳамуҷо ягон чӣ ҳастай просто бидро ҳамдурунда киҷои коммунаркада гаштанд ма дар коммунаркаем ба ина иш бо мега охир бародаре ҳамун вақте ту биромадӣ мақсад тура надидӣ ҳамура шарт нест ки имина ма биромад надидам чува ту дурӯғ мегӯ ма биромадам ту надидӣ ҳамун вақте биромадан мумкин ҳамун ҷамъ кардан биромадан бирифтан чанд қай тонистан қапидан биромадан бирафтан ба шарт нест бародарҷон иша якдигарта бо бигӯ и дурӯғ мега ман коммунаркада и гап дурӯға ҳамин дастгирӣ агар просто бо мегумтон ҳамин чизои блогери уруста просто бидроен любой дар любой блог любой чеми урусу дига миллатҳо бидроен просто комментарияш як бор бихонед ку ягон тамҷа негатив мебинӣ агар ай ҳазор як набинӣ ҳамон ба фикри ягон рагиш тоҷика бидро ҳамра бикота ягон рагиш тоҷика гапа нависаги ка миллати тоҷик хуб аст не ки як кори хато ҳаст ки мебиёянд давлати бегона баъд раҳшона гум мекунанд бале танга ҷамъ кунанд хона раванд зиндагӣ обод кунанд бале рост гари суми ҳоҷира кай метӣ раҳимзода биё бародарҷон ҳами суми ҳоҷира кай метӣ чи ҳами чидар кунем гапо шербача ҳамин ҷон тагар ҷои кор дар метро топлистан ҳастай бале ҳастай бале ҳастай ҷои кор аст дар метро топлистан
нафаҳмидам бародар, чӣ нафаҳмидам. Дар давлати худат нестӣ? Бале, бале, бирада. Гап нест, брат Раҳматулло, гап нест. Номат чия якаҷон? Ном Ҷаҳонгир бародари азиз, акам ҳамам хайри муҳоҷирам мега, ҳеҷ как нома наметонам. Ҳам Ҷаҳонгире номам. Ба ҳамин хотир бародари азиз, мақсад инамиҷа 51 нафари нами силкаи мондагиам ҳама каса бародари азиз як бор бидорем биҷақин лайкиш монед амра видео топ да бихеза пага видео барои рейдои пага меброя просто ҳама каса нами силкае ки аста биҷ просто хоя бо биҷақинаш лайкиш монед тамом. Ҳоҷи мо бачаҳои чортут қатитем гапат 100% Тоҷикистон ба пеш мо дар котелники то охира местем. Гап нест брат басмач. Ака ин сагор аҳамият наде, гап нест Ҳасан братҷон. Ма пага насиб боша алоқа мекунамад акаҷон нашоти як кор. Любое время братҷон, любое время брат, любое время занг бизан. Любое время бародари азиз. Просто обидно да тоҷик хича мехеза пас мезана тоҷик хича мехеза. Охир ту ман бугум ки ту ҳақиқата гуфтеста бош ман бугум ки ё ту ягон чи охир ту ҳеҷ чи нагуфтести. Ба ҳамин хотир бародари азиз лайка кад гап нест братҷон. мақсад бародари азиз нигоҳ кунед боша модаро дастсрочнее барое ки ҳамин рӯз бо директори занг зад ки бо одам дар корай гуфт мақсад планирование кардаган бо дида ки бо одамаш дар корай бо одам дар корай бо мегум та бародари азиз бошад одамо мақсад медонед мисол ягон апа ягон хоҳаре дар мисол территорияи ҳамин Москва Подмосква боша иншоалло ки дастгириш мекунем мебаремша ҷои кор намҷа мемонемша ҷои кор кунем иншаалло. раҳмати калон ай номи ай замин то осмон миннатдорам. Гап нест брат. Салом брат, ман залатои корона қарз дорум 50 000 ватан барам мешава бо биём. Братҷон 50 000 агар итарич сом гирифтаги боши даҷи баромадан намемонад брат оли майи рафтанат. ҳамин бачаҳо документошон 100% кунан намешавад чи? Документ 100% баъд бародари азиз ҳамин рейдода мисол документ 100% боварие ки ҳамин 100% мақсад қачон ҷанг накунед. О ту какое основание наген дар вақти рейд ягон милисаҳои қинови исуси рейд петишина боша қатиш шахчахка мешава. И вақти рейд какое основание мега бахуда мегира печалат мекана мегира мебарата. Ака у бачаи болои башни кран ғалтид ай киҷои ватан буд рости гап намедонам маълумоти пурра надорем ҳамуда ҳамура рости гап точниша намедонам ки ай киҷо ай точниш барое ки ӯ видеоро мо дар ютуб мо намроӣ кардам мо нигӯям ки барои чи соҳибаги ютуб маҳкамаш кард задак шуда мумкин нест ай гуфт. худованд ҷоша ҷаннат бигардонаву бечора. ҳамин барои бародари азиз натарсед милисаам ранги шумо як одамай просто як форма милиса назагатна формаш натарсед ҷонтона намегира бародари азиз уна бечора уна ҷай ҷонша дод милиса васаша меяй мехе и барои чиш бигреза мега ки ана чином дора мехезад чином дора ҷон ай даст метия чӣ мекунад. ба ҳамин хотир бародари азиз натарсен ҳеҷ то намекунам чӣ кор мекунам бу қадам депортон мекунам. ба ҳамин хотир бародари азиз чӣ ном дора нат ягон чӣ накунед ҳамин мана як милиса бо ҳам хеле нагӯ братҷон саҳар бихезе ки милисаҳо бихапанда. салому алейкум брат мара ТМС қапида буд видеоварени задан 5000 штраф кардан наспоридам хона рафтанда ғам наметан ба жуковский брат иншоалло тенҷай салом бародар ба пеш гап нест братҷон аллоҳ нигабон боша иншоалло бародари азиз бо канала иншоалло имрӯз кушодем видео иншоалло газаватш мекунем зеғ нашен видеоро газават мекунем видеои беҳтарин кардагем иншоалло ки видеоро газават мекунем пеш ҳаракат мекунем иншоалло. кадоми ай залатои қарз дора агар депорт кунанд то сума наспорӣ наметони рафта. бале ай залатои қарз дошта бошӣ депортам кунанд наметони рафта то пула нати ҳазор раҳмат брат. салому алейкум раҳматуллоҳи баракату брат сози хуб алҳамдулиллоҳ худи сози хуби ма одилам метро южный одил метро южный одил
مرا نمی قپان ما گرجدنینم گپ نیست برات ما هم وقت دستگیرید میکنیم که جان گپ نیست شری الله نگهبان باشه برادر جان برات ما با ماشین میرم 30,000 گفته بودن 50 شدگی حالی 2 ماه نشده برادر جان با ماشین با لبای شمره میگردونن تا زلاتوی در گرانیچه میگردونن تا بعد در اتوبوس اشتراف کردن مقصد که 10 ماه همین ماه سپورم میشه 3 ماه 90 روز سراغ داره اتوبوس برادر جان برادران نماز خونیم بله عبد راست میگه مترو پرس که شناختی برادر شناختم برادر جان شناختم برادر خداوند هر کی جای باشین ساز باشین هر کی جای باشین خداوند ساز باشین هی الله مهربان کارات سازم را الحمدلله کارام ساز روسی یک دیجا کارخان الله علیک سلام علیک همتون با سلام برادر جان یک بار دیگه اکا یک برنامه نصیحتی تشکیل کن التماس برای هموطنان که از خانه با یک روزی روزگار به غریبی آمده نغمه میکنند برادر جان انشالله به خواست الله مهربان انا به خواست الله انشالله انا پچتی فرشی وقتی برای چی میکنن برادر جان پچتی فرشی وقتی لوچی نکنین همچی زوره نکنین همچی زوره برادر موفق باش ما برادر عزیز انشالله به خواست الله مهربان حاجی کانال دیگه داشتی فروختیش نه برادر جان همین کانال پروس کانال محکم بود برادر عزیز من از بربانک 100,000 قرض داشتم در ایرپورت هیچی نگفتن رفته آمد زبربانک دیگه برادر جان تیمبول تو گراجه رسی گراجه چی میگه هیچ نمیگه برادر جان انا چینم دوره زلاتای کارنا دیگه از بربانک دیگه که چی با ایچ که مرا یاردم نمیکنه ما میکنیم ما میکنیم چی خیلی نفهمیدم برا جان اکا گرانیسا چند سومای راستی نمیدونم برا جان الو سلام علیکم علیکم سلام برا سوزه کدیم تنجی خوبی شکری خدا ساز خوب برادر بخش شکرکی وقتی نماییم زنگ زدیم نه گوز شستم برا اکا جون جوی کور هسته امیت تا یوتیوب از تمشو کم یکم و تمشو کک نیست مکا بله هست اکا جان چخیله چند اولی کشی جوی کورش چخیله اکا واتساپ دکا جان بنایز ویدیو شرایط میکنم تماشاش که جای کره همش هست همش نشون دگی خوب منش خوب خوب گرانیسا چند گرانیسا هر خیلی برادر ای کم 8,000 ای کم سر میشه 8,000 تا 10,000 داره مثال مردم نه 8,000 روبلی میبرن اما فکر کنم 8,000 9,000 10,000 یمی خیلی هسته اکا پاتنت داشتم نسپوریدم خونه برم دیپورت میکنه نه انشالله هم اشتراف نمیکنه من 1 سال میشه و به دکمنتم گشته ایستم براد خداوند همه وقت بگردی براد جان برادر من ایزالاتای کرونا قرض دارم تاجیکستان رفتم میتونم نمیتونی براد جان چخونگیر هم نام بده براد عزیز نمیتونی براد من یک بار گرانیسه گذاشتم برای رجیستراسیا هیچی نگفتن کو برای رجیستراسیا هیچی نمیگم براد جان رجیستراسیا داری نداری پرستراش نمیگذاری میره میای چند کده میره گرانیسه چند کده گرانیسه برادر جان قریب 2 روز میره قریب 2 روز میره زلاتای داشتم الله حفظت کند برادر کی برای هموطنان خدمت میکشی حالی سفر گل چیشی چشمش بیمار بود راستی نمیدونم چشم بیمار راستی حسابی کسل بیمار دیگه نمیدونم کدومش چه خیلی بود برادر جان نمیدونم راستی راست شگم نمیدونم اکا جان ما امی بچه авария کردن ما رفتیم ماشینش ساز کردیم ما авария کردم هیچ که یاردم نکردن چی با نفهم برا جان نظرالله چی خیلی کی авария کرد چی کرد من راستی نفهم برا جان خطا کی авария کرد چی راستی گپ نفهمیدم
ака худованд нигаҳбонат буд барои дастгирии ҳамватанонгар нест брат. Бародаро и акае ки бегиҳай мондумша рости видеои кӯҳнаҳай. Ма рости гап камтар кором буд, бо канал маҳкам буд. И падара қатъи модар барои фарзанд 4 фарзанди дошт. Ман худам авария кардам. Рости нафаҳмидам брат, гап ҳеҷ нафаҳмидам брат. Мақсад и падар қатъи чи видео карда будам шон ҳамон вақти худам рости як мушкили сахт будам. Ҳамин ҳаракат кардам, дар аэропорт рафтам, видео квартирае ки ҷошон карда будем, рости дигар натонистам бародарҷон рафта. Гӯш кестам Исмоилов Сафархон, гӯш кестам браҷон. Ҳамонҷа мақсад такси закасшон кардем, аэропорт рафтам, ман худам ба аэропорт рафтам, сёмка кардамшон, мақсад барои равон карданшон. Ответ додестам бародарҷон, чия гап айсаркап нест браҷон. Мақсад канал дар байн маҳкам шишид, мақсад агар бародаро ҳамон рӯзи видео кардем, ҳамон рӯзи видео кардем, пагаш не пага дигаш бегаш билет арзонтар буд. Хичонами ростига як ҷой гирифта буданд. Ман ба як мушкилӣ банд будам, рости гап хичона як ҷой билет гирифта буданд. 80 чанд дод 70 чанд дод билет гирифтанд. Худаши оилаши 4 кӯдакаш мақсад. Ака рейдои Москва тамом шид. Не браҷон, рейдо тамом шид. Болора хона, худ болора куҷои хона браҷон, куҷои болора хона. ҳамаша хондастам, болои бад рафта ки бародар саракаб нест браҷон, бахшиш. Ба ҳамин хотир бародари азиз, чӣ ном дорад? ба ҳамин хотир бародари азиз, чӣ ном дорад? ҳама вақт дастгири якдигар бошед. Як зарра ҳам бошад, дастгири якдигар бошед. Як зарра ҳам бошад. Иншолло савобаш мерасадтон. Як зарра ҳам бошед, дастгири якдигар кунед, хуб мешавад. аллоҳ ҳама вақт нигаҳбонтон боша. ҳар куҷои ҳастен ҳастен. Чӣ ном дорад? брат, як сол мешава бедокумент гаштем, чо кунем, хона бирем, аэропорта чӣ гап мешавад? Ҳеҷ гап намешавад бачаҳо, шояд ба аэропорт Жуковский бира ҳеҷ намешавад. шери нар. Бародари азиз, як воқеаи шидагие боварам кунен, хуб боварам кунен. хоне печати фаршивӣ доштем, теҷаки рафтем, омадем, граница гузарем, ҳеҷ гап намешавад. Не, иншалло намешавад. Дар граница печати фаршивӣ ба пул анулит мекунанд. хуш ҳоло ака ба худо ҳамаро ёрдам мекунӣ, гап нест браҷон. Мақсад бародари азиз, як пага иншолло як навори мебирояд ки иншолло ба хости Аллоҳи меҳрубон ман то ин дараҷара тоҷика бинем ки то ин дараҷара беимонӣ оқи падара бинем ки 3 мошина гирифтагиай. Мошина мегира, мошина нигоҳ кунед бародари азиз. Мошина мегира аренда барои доставка кор кардан. Мошина дар юла мемона мефурӯша. 3 мошина ай доғистониё ай русо мегира, 3 тара дар тоҷикои худмон мефурӯша. Як нигоҳ кунед бародари азиз. ия иншолло ирӯз пага мехапанша. Иншалло ҳозир дар даводави ҳамаи ҷои видеоша тайёр кардагиём. Мошина 3 мошина мефурӯша. Ай Тоҷикистон мегиреза союз бача одам Тоҷикистон да. Як хоҳари дигара, ҳозир хати хоҳарам ҳамсуҳбат шидестем, як хоҳари дигара ҳомиладор кардагия дар ҳамиҷа. Ҳозир дар ҳамиҷа хоҳар дар Москва ҳай. 2 хоҳари дигар, як хоҳара 50,000 фреб карда гирифтагия, як хоҳари дигар 70,000 фреб кардагия, 70,000 илтимос карда гирифтагия, муҳаббате мурдани задагия, 70,000 сар дапри хуна суратоша рӯй кардагия. бовар мекунед оқи падара хеле ҷои ҷои мақомоти ҷои занг задем сӯз яқибш иншолло ҳастанд. иншолло ки ба қабрш кунанд. нигоҳ кунед ҳамин қадар сума фреб. оре и просто ҳамин одамое ки ҷои алоқа да баромадагиянд. оли бо далшиё ки фреб кардагиянд итари муроҷиат кардаги нестанд. иншолло видеош бирояд ҳама и мебирояд. бадбахти ҳаром Тоҷикистон рафтагияй. дар Тоҷикистон ба акаша мошин гирифтагия, ба хича мошин кайф карда гашта зайпили мардум. фикр накарда ки ҳамин чиза паспортча бовар мекунед, паспортча алич кардагияй, фикр ба ин паспорт мера паспорти нав аввала мекунед чӣ ка намеёвама. Бадбахт
خیلی بیو دالشا برادر عزیز در ویدیو ختم میبینید که چه خیلی انسانی حرام بدنشه. شما باور میکنید برادر عزیز چه خیلی انسان حرام بدنشه میبینید شما ختم باورم کنین ده. من توی درجه را انسان حرام بدنشه نو دیدم که باورم کنین ده. اکا یک سوال برای همین روزه نماز نموندن یگان معلومات داری؟ چه خیلی برادر جان نفهمیدم کی روزه نماز نمیمونه. علیکت به سلام سیفیدین. مقصد برادر عزیز نگاه کنید که ای کجا ای حرام ای فرخوره ای فرخور ای دهه دمو چی میشه جماعه دهه علویدینه یا همتری میگه هم یک نام داشته است. انشالله اوجه مقامات های همو جرا اوجه زنگ زدیم رئیس نشم رئیس سوسی انشالله که ای پس شن از بخپانش امروز ای تلفن همو آدم یافت چه تلفن همو خودش یا چه یک آدم یافت دتا زنگ زدم او داغستانی است. سلام علیکم میگم علیکم سلام. همین سری گل از داده ای واتساپ دا گفته کاگ ماشина گفته масло все нормально гуфте гуфте ты 2 дня уже что-то не работаешь гуфте машина стоит че навигатор мефahma ку и вообще ответ надо до русчи вообще ответ не дай. امروز من دوستان زنگ میزنم میگم برات تو بیا такая машина есть о все گفتم тебя уже кидали گفت как گفتم вот сразу через навигатор мекапа башой тоҷики хидмонай бачаҳои тоҷики хидмон меоя мега ина майна гуфтам ино харидагиян машина гуфт ма уже фаҳмидам чӣ гапа деҷа гуфтам машина ина чекоша нишон дод ҳам мисолам чиз ҳамаша нишон дод ина машина харидагем ина чиз мақсад ҳарома бинен ки سه ماشین گرفتگی تاجیکای خمون افرادیم اونجا یک چوجای دیست تاجیکو گرفتن میگم برای کسی پلودی برای بگوستین چی ماشین میده دنوی ماشین ایما تمام فهمیدین همین قدر حرامه. انشالله پگه ویدیوشو میبرم کو سرعت نشون ته سرعت بچه ها چه سرعت نشون میتم برات جان سرعت حرام صورتش نشونت بدم اینا حرام صورت اینم حرام صورتش نمی حرام صورتش پگه انشالله ویدیوش هم میبرم بخواستی الله. این بدبخت پریستایی کنه سه ماشین گرفتگی های اکد اکد ورون نجم کار میکردم راه من رو فریب کردن ما هموطنی خودمون بله گفتم که سه ماشینی هم خیلی ماشین برای دستک گرفتگی فروختگی های با اوجه دو خواهر سه خواهر اوجه یک خواهرش حامله دار کردگی های ده تگهش 50,000 تگهش 70,000 گرفتگی های. انشالله یه ویدیوش پگه خیلی جاسکی میبرویه آخی پدر بفهمه که خیلی انشالله هم در پیش قانون جواب میده هم در یوتیوب شرمندهش میکنم که پدرنالات حرام نخود تاجیکای خط این روز داغستان رفت ماشین گرفت زد پروست رفت گرفت با جهانگیر باختروف نام داری قطعی خواهری ته بود همو بفکره من ده همونجا قطعی خواهری ته بود хорошо این خیلی چار دید میکنه خیلی جاست که فکر میکنه چار دید میکنه اون گپ داری این خط خواهری ته بود همون ویدیو خط خواهری ته بود یا اون گپ داری هیچی نوشته نمیتونی دیگه میره دیگه تمام آقی پدر تر خیلی این خیلی کارت میکنم که تو نه نوشته بتونی نه هیچی دیگه زبلا کلی بتونی میکنم لباخی گپت میگم سیو میره تمام. برادر عزیز خیلی در نصیب ما چیزی همراه خیلی عمونی آخه میریم شاه طلبک و برادر عزیز مخمه یگان که عمونی نگرفتم آخه تو ناموس نداشته باشی نیم گپ همه نویسی ایمینه تو ناموس نداشته نیم گپ همه نویسی چه خد سه برادر اخته 100,000 ده ماشین 102 ماشین فروختگی خواهر ایترا زدن نه چی بیان به خواهر ایترا بیا از نه چی حامله دار کنن خواهر ایترا بیان 50,000 شب بگیرن خواهر ایترا بیان 70,000 بو بیان بزنن نشی به ناموس بده با میگه خطا عمری نگیان سبحان الله. من نه خیلی آدم دیدم که با میگه خطا عمر نگی یک آدم بخیزه این خط تاجیک خطا خکنه با تو میگم عمری با ما با حق گپ با عمری ها کدام ناموس خطی هم گپت نوشته کدام ناموس خطی
або бигӯӣ за духтара айби худашид агар 21 та биҷиқид духтара чӣ кор накунед чӣ кунам мешава фаҳмидӣ ҳеҷ вақт духтароро нагор накунед ягон ҷо духтар накунед хитон нигоҳ накунед ки пишти духтар янги саг медавен дили духтар медроен янги саг медавен ҳамин баъзеҳо янги саг медавен дилида медроен брат ман як ҷода кор кардам як доғистонӣ буд 32 000 ман надод ҳамира занг намезанӣ брат сума кадомира мегум доғистониҳай метарсам чиба метарсам брат нороша парто чиба зангиш намезанӣ доғистониҳай қавристонӣ ҷое ки боша зангиш мезанӣ то что ты прав боши ман любохи зангиш мезанам брат па таби мега хета умни наги па чизе ки ҳасте ман ҳамра гуфтестам пати бадбахт бихе биё уха гарени умни то бидай намо умни набуди то умни биё ку сумоя модан возврат ки уно мардаги рӯз доғистони ман мошинча гириф бирафт тамом 100 000 сухт бачаи тоҷик 100 000 додай 3 000 4 000 5 000 дагари додаст бирафт ина умни аксар боварда дода метони амира мора умни мегӯ ти хид боварда дода метони амира просто камтар ба ақл кор фармо камтар ақл кор фармо ҳарчи ки менависӣ аввал бес ки ман чӣ гуфте чӣ кор кардистам мен хеле хеле гап мезанӣ мегуфти ки мо ай пеши химон ҳам чиза мекунем хоҳар омада имрӯз пеши хоҳар рафтам хоҳар гирья мекунам оқи падара бин ки хоҳар пасудамоӣ кай пасуда мешава якум муртоҷистон омада дар онҷа кораш мада пасудамоӣ ка дар онҷа гуфтан ки мақсад дар квартирати карта парта урусӣ пурусӣ намедона гирифтан гуфта дар онҷа касам мекунем плот онҷа мо касам мекунем гуфта 50 000 гирифта 4 инспектор барта гирифта бирафта як бор ба ақл як бор гап занем шумо ҳамин мардум да аҷоиб байда мери як гапҳои хеле мезанем ки камтар ба ақл бест чихе хоҳаритра бия ҳомиладор кунад хоҳаритра бия буфурӯ бо ту буге ту хита умни наги куҷо умни бигирам ай пишти хоҳари ту пишти хоҳари ту тамошо кардӣ пишти хоҳари ту мо гап зистем пишти хоҳари ту пишти хоҳари ман хита умни наги ту хита агар недра зашита мефура хоҳароитро амтари ҳомиладор кунад хоҳароита дар ин москва мефура тон амтари чиз хай бугӯ ҳома бугум хай буро бира қатъи амтари одамо бигардагане ҳай пиштиам бира бигардагане иншоалло ҷои ӯ панҷара иншааллоҳ ҷош панҷара истеи мошина ё ки возврат мекуна ҳамара ё ки пишти панҷара мерава иншааллоҳ биқипанша пага ман видеоша бо мебурорам видеоша мебурорам ки чандин одаме киам бошад чандин одамиам ки бошад ки ақиба ҳам хеле одам мақсадам пе фреб хӯрдаги бошад ҳамашам номраи начальник милисара метим мегӯм ҳаматон заявление баисти пуст бра ҷавоб бига беимон ӯ хеле одам брат бо гуфтаистам ки ҳози се хоҳарай се мошин дигара фреб фурӯхтага дута ҷоя пайдо шид ду мошин ҷоя пайдо шид ҳама одами харидаги мошина харидагиай номерош дачи партон нафаҳмидам братҷон номераш дар ватсапам партон номераш дар ватсапам ана нигоҳ кунед бародари азиз ҳама одаме ки юлай авито харидиян сета мошин дар онҷа монда будаям бадбахти ҳаром сета матиз 100 чанд ҳазорида фурӯхтаишон сетара гирехта брафта итари чандиноро фреб кардаги иншаалло видеош биброя ман номро мемонам кадоме ки фреб кардаги мекунам дар номро занг бизанед кадомеш ки занг бизанад ҳамин чек пекшак ина суми ина чи маро карда боша номрои медон пускай дар вақте бақапида боша ҳамаш бирон заявление места пуст бра бишна буфса оқи пада дар онҷа ба ин коре кардагиш ки хеста духтара мезадаст бо ягон гап мегуфтааст мезадaiша представ мекунед хай ба ӯ оре бақапанша баъд ман видеода чӣ хел мегӯм ӯ чӣ кор мекардааст шумо аллоҳ шоҳида ин хеле инсона ман якум бор дар дунё дидистам мисли ҳамин одам якум бор ман дар дунё дидистам шумо хоб бовар кунед хоне хай оли просто бақапанаш ба видео мебироя ба хотире ки ман видеоро кунам мумкин пати ҳаром бигреза ба ҳамин хотир бақапанаш баъд ин видеои мебироя иншааллоҳ баъд кадомеш шикоят дора ҳамаша ҷамъ мекунем рои кадомеш ки падараш боша худаш даҷа фреб карда падараш мегӯем бира 100 000 фреб карда бира ҳамҷо бира чӣ кунам просто обидно да бародари азиз бовар мекунед брат ягон кас регистратсия намекуна адам дар кор регистратсия братҷон ман рост шагум советат наметавонам ба хотире ки даже пулам прилагат мекунам реклама ка регистратсия мекунам намекунам шумо бародари азиз ба хотире ки регистратсия куно
бисёраш ҳами проблемам мекунанд, ба он хотир намекунам. Просто блин, субҳаналлоҳ, хай ки ола ба видео бирая мебини одам чӣ хеле инсона хитон мебиниша. Ты представь, мекунӣ хеле паспорти қаблиягӣ нехе бо сурат гирифтагиам, истодагиҳо парда паспорти қаблиягии худаш сурат гирифтаги ҳам паспорт барои мошина додан дар мекунад ку. бовар мекунӣ нотарси одам аби да чиво била одам чӣ мешава ки ҳаму хелдам ту сози хуби алҳамдулиллоҳ созум хуб бародарҷон. бовар мекунӣ ҳаму доғистонӣ мегӯяд ки через вордзаконо меёхтем ай тоҷикистон дар коша эҷа вордзакон инҷа через ҳама связ мисол ҳама ҳастаи иш ба иш ба иш через вордзакон дар коша мега мекашем ёромша инҷа мега. ман гуфтам брат ҳака ҳозираш ҳеҷ кор накард, гуфтам бихапанаш, гуфтам далаши мо масъалаша мебинем. Просто ту шоҳид биша ки не машинаи ман харидам, машинаи мо одама додам доставка, ина просто даҳми шоҳидӣ буда, всё тамом гуфтам. ин ҳайвон ранги ҳамо бадбахт виҷдон надорад ноҳанаш. бале браҷон, бо гуфтаистам ки се та хоҳара ҳомиладор кард, ду такаша пул гирифтагия, имрӯз қатъия хоҳараш ҷои видео кардем. имрӯз қатъия хоҳараш видео кардам, гап задагия ҳамаша, ки хоҳара руша маҳкам мекунам, ба хотири мумкин нестай. хоҳара мақсад пага нав омадам брат, ай граница беҳтари. Чӣ хел граница соз буд охи бародари азиз Махзариддин. мақсад бародари азиз ба он хотир бовар кида просто ма ба худо ҳамин қадар машини пашини дида будам, не ки ранги и то имрӯз надида будам. Просто у гапҳои ман просто эфир намехоҳам бигӯм. дар видео ҳамаша иншааллоҳ ҳамаша чӣ гапи аст ки бовар у касе ки у кадоми у видеоро тамошо кунад ку видеое ки мебурормша тамошо кунад. Аллоҳ шоҳиде ку бовар ка ки хай просто мести сарта мехаби шок демонӣ мегӯ чӣ гапаҷа чӣ гапаҷа чӣ хеле инсон будааст, дар ҳаёти хеле инсон будааст. ҳама садаи худоро шукр. худованд ҳама вақт сад боша. Просто шок мемонӣ видеоро бибинӣ. боварам кунед да брат, дар чивои тари одамам дар дунё будааст да. ба ҳамин хотир худованд аввал мораво ба тамоми ҳамин бародарора мисол чӣ мегӯянд ҳидоят кунад бародари азиз. аллоҳ ҳамавақт нигаҳбонтон боша бародаро, ҳар ки ҷои ҳастен нестен. ина гарини гендал намияй гендала пага видеоша мебурорем. ина ҳамияй брат ватсап да любой видеом бародарҷон будро ҳаста, любой видеом да будро ҳаста братҷон, любой видеом да. шероина ракет го ки 34 нафари ҳамин силикаям ҷамоне бача бадурин я лайки бимонен шеч кона мекуна то пагара то видео бромоне я 15 та 20 та лайк я 100 лайк шкнено хито бромаданша. шероина я газават шкнена ку итари одама пул дӯстдор ҳаромхӯр ва беимон. эй бовар ки да ҳамин қаша гуфтам метавонам да ҳамин эфир ки ҳатто багиям чӣ хел бигӯм братҷон, брат боша як алокун братҷон любой видео додам номром ҳастай. як чиша да ҳатто ба чӣ хел бигӯм ҳатто ба фарзанди хизи раҳм надорад. представить мекунед шумо бародари азиз, ҳамин қаша гуфтатон метавонам ки ҳатто ба фарзанди худаш раҳм надорад у инсон. шумо мера медонед уси далшия ки биё худованд худаш хай ба видеода чотки подробно мефаҳмонамтон. ба он хотир аллоҳ ҳамавақт нигаҳбонтон боша бародари азиз, ҳар ки ҷои бошен нигаҳбонтон боша. хай эфирам мекушем ба хотире ки талаши хай бош мекунем. ба он хотир бародари азиз як бор дорем ин силкае ки мондагин видеое ки пага редо астай ҳамара як баҷихена 100 та лайкш кунем видеора. ҳама каса бародари азизам эфира куштам ҳам видео охирангӯз дар аждени мондагӣ меша. ҳама каса дорем лайк шапакш кунем бародари азиз. ягон группа дорем, ягон ҷо дорем партнер бигӯ ҳама каса мера лайк монем. чанд қаз зиёд чӣ ҳамун қадар ҳаму барои ред видео кардагим ки мақсад мардум эҳтиёт кунен наброем бимонушку. иншоаллоҳ бародари азиз, иншоаллоҳ ина силка дам ҷа силкаро закрепит кардагиам у ҳарома иншоаллоҳ пага видеоша мебурорам. иншоаллоҳ пага у ҳарома хоҳа нахоҳа видеоша мебурорам, хоҳа нахоҳа. иншоаллоҳ ки пага мехапанаш камтара гаш мондаги пага бихапан видеоша мебурорам. ба хости аллоҳ видеоша мебурорам. просто мада дард мекунад да хоҳар имрӯз пеши ҳамун хоҳар омадам. хай ҷои кораш бо рафтам дидам бовар мекунӣ пасуда мешув бовар мекунӣ. ман як аму кафеда пасуда мешув. ман як
20 минути ҳамҷа шиштем хӯрдам авқот аҳамиятш додам 20 минут бовар мекунӣ 15-20 минуту приседать мекунӣ 20 минут мисол ду кас будем мо шиштем онҷо хӯрдем ҳамун дихта 15 мумкин аст ним соат мекушидем ҳамун дихта да ҳамин камиён дам гирифтагӣ нест ту приседать мекунӣ айси косаш мераш айси косаш мераш айсиш мерам шуштеста кадом виҷдон қати ту пили ҳамун одама мегирӣ падарсак аллоҳ тура хор кунад охи иншолло хорат мекунад иншолло тура мехапан канҷи тарма мерай кадоме барои мардуми тоҷик хиёнат кард набошад бахшида шавад барои мардуми тоҷик хиёнат кард набошад бахшида шавад барои чӣ бахшида шавад бародари азиз барои чӣ рейхосашидай нафаҳмидам бародарҷон ягон чӣ гапта нафаҳмидам ба он хотир бародари азиз ягон саволо нашоти бо мекунтам ягон модару ягон бародарое ки бошен мақсад бекор бошен дар номерои маро медонед занг бизанед бародари азиз дар ватсапам набояд бахшида шавад фаҳмидам кадом илтимос модаро хоҳаро апое ки бошанд хай ман хоҳаре ки имрӯз рости сиёмкаш кардем барои ҳамин оқи падар ман гуфтамш ки корат қиинтаракай кор ҷои коре ки ҳозир реклама кардагам беҳтарин ҷой биё ҳамҷа роид мекунам бира кор ки мақсад дар куша хидм мебарам тамҷа дар директор мегӯм ки ами одами хидмай мегӯм бо мақсад гап мезанам ки рейдҳош ҳаста рейдо ҳаста бародарҷон мақсад мегӯм ки ҷияни хидмай бо мақсад директор мара хай бо мақсад ҳурмат мекунад чӣ мекунад мегӯм ҷияни хидмай хамира бо хушрӯтарак нигоҳш ки хай оилик ягон бо зиёдтарак бутеш мефаҳмам ки хай хида духтарак дора модари танҳо дора ки бори хона куна хеле одама бародарак хора накӣ бародари азиз мулло сай бахтор бароҷон ахратш накага тахриш докна ки худованд ҳидоятш кана бовар ки кум мегум ки хай ки видео бирай хитом мебине ки дар чиво одам паст инсон паст будааст ки ман бо мегум та ҳамиқа ҳаёти соле ки гаштам итари одама навдидам представит мекунӣ ба худи бародари азиз ягон саволо боша пага мешавад редо ҳамарӯза ҳаст бародари азиз эҳтиёт кунед ҳамарӯза редо рафтестай бо мегум ягон апай белеги себия акаҷон насиҳат ягон комиш нест мақсад бародари азиз ягон хоҳар ягон апай ки медонем ки бекоре бародари азиз номерои ватсапи мара медонед дар ватсапи ман занг бизанед ҷои кора дидагин дар ютуб мондамча ин ҳамун корай иншалло ҷои хоб дора мебарем ҷои хобда ҷои кор мемонемша иншалло ба хоси аллоҳ иншалло ки ҳамин корро бордаморо барем ҳамаша ҷобаҷо кунем як моҳай баем бизгара иншалло ба хоси аллоҳ мерам бо хати ҳамаи модаро видео мекунам кадомиш бо рӯшона маҳкам мекунам кадомиш ки мақсад намехоҳад рӯша маҳкам мекунам ҳар як ча мепурсам ки чанд сими оилӣ гирифтӣ чанд ха кор кардӣ чанд смена кор кардӣ чанд қоилӣ гирифтӣ бо навор мекунам ман ки ҷойра иншалло ки то рӯза рафтам ҳамшаҳрода гап нест брат ака ман нав даромадам кира мегӯян чӣ кор кадай пага иншалло алҳамдулиллаҳ пага видеош мебирам мебинӣ иншалло бадбахти як бадбахти ҳаром ҳамки бачаҳои тоҷика фреб кардагия занои тоҷика фреб кардагия муро иншаллоҳ аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша ҳар киҷое бошем бо мегумтон нашоди билет боша нашоди ҷои кор боша любой чӣ боша бародари азиз зангам занед аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша бародари азиз ҳар сухани ягон сухани бад ягон сухани ягон сахт ягон касе чӣ бошад узри зиёд мехоҳем бародари азиз акаи файзло хубум ягон саволо чӣ бошад номерои ватсапа медонед дар ҳамон бинависед ё ки занг бизанед бародаро аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша шабои хуш бародари азиз бо мегумтон ки бародари азиз ҳар ки ҷои хитон эҳтиёт кунед барои редо эҳтиёт кунед ҳама вақт ҳар ки ҷой ҳастед хитон эҳтиёт кунед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ тоҷикистон ба пеш